Ассалому алейкум. Аюб Аюбов ҳастам. 21 сол ҳастам. Соҳибкор. Идеяки бизнес канал аз куҷо пайдо шуд? Дар ҳамин YouTube муаллимро 1.5 сол 2 сол аст ки гӯш мекунем. Муаллим гуфтанд ки пеш аз бизнес кардан ту бояд кадом бизнес ки маъқул ҳаст бояд ҳамонҷо рафта кор кунӣ, омӯзӣ. Ҳама чизро камбудӣ ва плюсораша ҳамаро омӯзӣ, баъд бизнес кушоӣ. Ман низ ҳамин тар кардам. Вақте ки студент будам, охирин курс рафтам ба ҳамахе ҷо кафе, ресторан кор кардам. Баъд аз ин кушодем точки худро. Чӣ ки дар китоби фикрони камбағал ва фикрони бой дар ҳамон китоб гуфта шудааст ки фикрони мо фикрони камбағалӣ буд. Фикрони сарватманд набуд. Аз ҳамон китоб мо инро дарк кардем. Як чизе гирифт ки аз китоб гирифтед ва дар амали ҳамон истифода бурд. Як бизнес прибилне, мо ҳам гирифтем ҳамон бизнеси кунем. Ин нодуруст фикрони камбағалӣ аст. Фикрони сарватманд ҳамин аст ки як чизе гирифтан профессионал шуда ҳамон соҳаба. Чанд миллионер равонд? Биографии Соҳибмурод Давлатов, Генри Форд, Стив Джобс, Брайан Трейси, Бодо Шефер ва дорогие. Се чизи муҳиме ки аз миллионерҳо шумо гирифтед? Фикрони ва сарватмандӣ. Дуюм аст ки лидерски качества мегӯям. Сеюмаш он ки менеҷмент. Мо барое ки бизнеси мо пеш равад, мо бояд се ҳамин чиза омӯзем. Чанд бизнес доред? Ман ҳозир як бизнес дорам. Фикро буд ки ин бизнес камтар прибилӣ шавад, баъд дигарро вложит кунем. Ин фикри нодуруст будааст. Мо аввал як бизнесро бисёр кунем, расширят кунем. Максимально агар як сола доход аз $1 миллион кам бошад, мо бояд дига бизнеси нагузарем. Ин аз куҷо омӯзед? Ҳамирӯза дарсе ки Соҳибмурод Давлатов дар мини мастер-класс барои соҳибкоро гузашта истода, ман дар ҳаминҷа инро дарк кардам. Миллионер шудем ва даводав дорем бисёр. Ҳамин Бале. Дар пушти ҳамин даводавҳо фақат пул мест ё ягон чиз дигар? Дар пушти инҳо на танҳо пул, барои он ки аз пул ин пул сама сабой мебиёд. Чӣ места? Пеш аз вай ва хизмати ватан обод кунем ватани мо пешрафта кунем, таъмин кунем маҳсулоти европоӣ ки Ман ҷавононе ки аз бизнес метарсанд чӣ мегӯед? аввал пеш аз бизнес кардан шумо бояд мишлине, то есть фаҳмиши худро иваз кунед, баъд сар кунед корро. Ба он гапое ки дар бизнес дар Тоҷикистон намешавад барое ки андози мо бисёр баланд аст, чӣ мегӯед шумо? Андоз дар ҳама ҷо баланд аст. Дар дигар давлатҳо ҳам андоз баланд аст. Ман дар Русия 2 ресторан кушода кафе, дар ҳамон ҷо налог ҳама хеле баланд аст. Барои ин прибиле мо бояд вай кунем. Бисёр фурӯшем, ҳамонаш налог мебарояд. Ин налог баландӣ сол аз сол чӣ ки муаллим гуфтанд, соҳибкоро бисёр шавад, ин налого кам мешавад. Барое ки аз налоги мо ҳамаи нафақаи мардум, нафақаи муаллимон, пирон ҳамаи мо аз ҳамон налог гирифта мешавад. Барои ҳамин налоги мо камтар зиёд аст дар шаҳри. Ман бисёр миннатдорам ки ҳамин Соҳибмурод Давлатов ҳамехе монда ҳамехе одамо ҳастед дар байни тоҷикҳо. Дуюмаш ин ки бениҳоят экономикаи моро пеш мебаранд. Сеюмаш ин ки корои ҳама мо камбағалӣ кам мешавад дар давлат.